Салом алейкум бачаҳои тоҷик. Ина мо дар ғарибием дар Санкт-Петербург. Короче, скалади 42 да базаи калинически да кор кардем. Короче, дини миллион минус рафтага, бори куричко кадага. Ина ин қодама машина рус кард овардаги намҷа. Ина ин братан қариб бо. Ина одамо ина миёянд. Ина ҳама ина миё. Короче, дини миллион минус рафтага, ира ай куричко дид якним моҳ шуда ойлика надидем братан. Ҳама почаҳамон тара. Фаҳмидӣ? Ҳама почаҳашон тара. Ба ҷои раҳмат хоҳаршон гомам хали кадан. Ина братан ба номи худо мурдаста. Мошина ман худам шикоятам давида. Гирефта рафта паспорта ҳамаи да дасти ҳамя. Ина ҳаматон бачаҳо ина як шонка кина ҳаматон як сухани кина илтимос айшуд. Ина камерачи маю ме ягон проблема боша маю. Салом алейкум бародаро. Мо посолство занг задем, посолство Санкт-Петербург. Се номер дод, ягон таш арчад накардам. Ба номи худо мо тоҷикеме. Чӣ хеле мо дар ғарибием бародаро. Шумо худтон фаҳмен охи. Зиндагиам чаш ягон почам тара. Се мошин ман ягон чина ягон сум надодям. Якини мошин била. Ай ду рӯза мо ягон чина. Гаузан ки ай гав мезни. Гаузан. Бобой ниёзо. Таго мо хтона уважат мекунем биё. Зам за керимада истода дар даҳан шом бигӯ. Дар даҳани мур пург мегӯӣ охи биё. Далшид. Гаузанет биё эй. Ина адела ина адел пеш адел даи. Биё. Гаузан. Ина мо бачаҳои тоҷикати. Дар Калинский районе. Дар Санкт-Петербург. Калинский база да кор мекунем. Ҳамагӣ 40 нафарем. Айбайнам 40 нафар дар склад чи ҳодиса рух додагия ҳеҷ кана медона. Дар вақти ҳамин ҳодиса шефи ҳамин склад милисора файро кард. Грузчикоро угражат кард ки шумо бори склада дузидеда ки кори ҳама закупчикои хичона. Ина тоҷикоро нигоҳ кунед ҳамаш дар адилен ина нишонте паспортора паспортои ҳамара гирифтагиам мора дар мошин маҳкам кардан дар валда ки ҳаво намедуро. Ина бача қариб бумбра. Ози паспорт шумо дар тан донеста? Паспортон мо гирифтем тан иличе мози дар майдон. Мора паспортон гирифтем ин бачаро хулф кардан хати моя ҷоя. Ина борон набинем, борон бори деста. Айбаё тимос кардем ки дара бишком андак мебра намекунем қадри тоҷика бичия. Посолство занг задем отвечат наметия. Мега ки тоқат кунед ина ҳоли бача. Мо видеоролик мекунам посолство мо дастгирии мардуми тоҷике. Се та номер ба номи худо интернетиотем занг задем. Ягон аз отвечат намекунам. Чӣ хеле даст гирем братано оили ки хитона барзани хитона инам хеле кана чӣ хеле мешем. Ба номи худо ҳаматон ку шиками хитона фикр мекунем. Намедонем ки дар ҷа мардуми тоҷики хеле азоб кашидеста. Барои очишагон барои тоҷик ман сари очишашон мегум. Дар киси апашон мегум. Фаҳмиде? Ина снимат кардӣ братан? ҳамаш снимат ай Гаузане чие меги? Се посолство занг сахранита ҳамаш. Ягон посолство ягон Калинский район. Адели 21 братан. Чи дина адел? Чи мехоҳӣ? Адилени 21. Кондратьевский ном дора. Кондратьевский проспект. Угражат кардам братан, угражат кардам дарамам наш. Ҳамата мегирам. Ма фаҳмиде 10 минут иҷзат кардам. Худам дараш кардам. Қариб бумбра ба номи худо скори падавӣ гуфтам ҳар гирефтра паспорто дар дасти баёя. Мо намедонем чӣ кор кунем. Блаята блад ина хитон блад дулит кунем братано. Вот посолство по-любому Инай братана ҳолша бине. Нигаҳ кунеш эй майла ҳама иға нигоҳ кунеш. Биё Гаузан ки ай гав мезинем. Ниёзов, ягон сухаб Ниёзов. О шит. Всё